комментария нависо бисёри комментариҳо мешавад ки Абдулло хати Мадина мезебен, Абдулло Мадинара биги ё ки Абдулло дигаву дигаву дигаш. ҳамин хел саволҳо мешавад, ҳамин хели гапҳо нашавад ки ҳар як комментарияи шумода ман шата мехӯрам аюнаҳо. бале. Агар документ пурса надорем, мегардонанд аэропорт Тоҷикистон меган махкам мешава, рост? Моҳи феврал духтарчама таваллуд карда, мешавад ки ман модараш через духтарчам разан сада супорам. Ман да Москваем, агар оилам ай Тоҷикистон биёя, як духтарчаи 6 моҳа дорам. Барои духтарчам давер нест дар кора ё не? Ака мигратсионная картам фальшиви бошад, дар аэропорт проблема мешавад? Агар регистратсия надошта бошӣ, чӣ мешавад дар аэропорти именно Внуковада? Бародар ман патенти Воронеж дорам. Ман агар Москва равам патент накунам, агар мара хапан ё ки хона рафтан да проблема мешавад аэропорта. Ман РВП дорам, ЗАГС развод кардагим. Гуфтан на основании диплом мешавад ВНЖ да спорида. Ман метавонам спорида вақти спордан да вақти спордан шидаги ҳозир. Ман аз шумо пурсиданиям, як дона дору Тоҷикистон роҳӣ карда ё мумкин аст дору роҳӣ кардан? Мешавад ягон бор бигӯем ки билетҳо арзон шуда? Олям шуна кайта? Не вале. Бале. Ассалому алайкум ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама мардуми Тоҷикистон, ҳар як нафаре ки ҳама вақт хати монен, дастгирӣ мекунен ва бовар карда билет мехарен. Як хел абад бигем да саволҳое ки дар видеои пеш менавистен ҷавоб нагардондем ва дар ин видео мехостем ки саволҳои шумо да то ҷое ки медонем, то ҷое ки пурсидем ва то ҷое ки аниқ кардем маълумот расонем. Салому алейкум мекунем Мадина? Ассалому алейкум. Ба ҳама мардуми тоҷик. Ба ҳамаи мардуми тоҷик. Бале. Хоб, пешаи мавзӯра сар кардан рекламаҳомон номерҳои бародаре ки мемонум. Ай ҷои зистон мегира, мебара граница ва дар ҷое ки зиндагӣ мекунем меёра, мефарора, фикр мекунам ки беҳтарин ай ва номерҳома барои авиабилети ҳавопаймо мемонам ки прямои да беҳад звонок зиёд шудаги шуморам фаҳме мақсад дар WhatsApp нависен, иншаллоҳ авиакасамон ҳаракат мекунад ки ҷавоб гардона. Ва як чиз дига ки комментария нависо бисёри комментариҳо мешавад ки Абдулло хати Мадина мезебен, Абдулло Мадинара биги ё ки Абдулло дигаву дигаву дигаш. ҳамин хел саволҳо мешавад, ҳамин хели гапҳо нашавад ки ҳар як комментарияи шумода ман шата мехӯрам аюнаҳо. бале, ҳамкорем бигем. хоб, саволҳоро мехонем Мадина? Агар документ пурса надорем, мегардонанд дар аэропорт, мақсад аэропорти Домодедово ва Внуковада дар омаданда, чӣ хеле ки дар ҳар видеомон мегем, дар омаданда документ мепурсанд дар вақти даромадгоҳ. Ассалому алейкум. Беохир буд накардама. Дар омаданда баъзеҳора, ҳамара не, баъзеҳора мепурсанд. мақсад баъзеҳо муомила мекунанд дар ҳолате ки бигем баландравӣ кунен, гаптон туғри нагира, адел мебаранд ки самолёт парвоз мекунад ё ки бигем штраф мекунанд ва вақте ки агар дар омадина документ напурсанд, регистратсия да ё ки таможня дар омаданда шуморо документ намепурсанд. Ассалому алейкум. Ака мегӯянд ки бо паспорти Россия рафтан намондастия. Ин ҳамаш гапа ё правда? Нафарҳое ки бигем шаҳрвандии Россия дора, поездка омадагӣ набошад, беташвиш рафтастия, вале поездка омадагӣ дода буд нафарҳое ки гардондаашон. Ассалому алейкум. Аэропорт Тоҷикистон меган махкам мешава, рост? Ай 15 марти соли 2021 якум бор бигем граница маҳкам шид, баъд вай бигем як бор ҳушид ки баъдан ай посолство варақ мегирифтан мерафтанд, тамом баъди ҳавай граница ҳушид. Вале ҳар моҳ дар WhatsApp, дар комментария, дар номеро Абдулло меган границаҳо маҳкам меша, 15 20 ҳамихел фақат ҳамихел саволҳо ҳастанд. Намедонам ай кадом сайтҳо мехонанд ё кадом блогерҳо видео мекунанд ё ҳамаш гапай дурӯғ. Агар маҳкам шавад, мақсад иншаллоҳ ки хабардор мекунем, баъди шиданаш мақсад пешакӣ намегем ки бале меган мешава. ҳама тенҷия бе ташвиш. Аэропорти Душанбера маҳкам намешавад. Ассалому алейкум. Ака, ман моҳи феврал духтарчама таваллуд карда, мешавад ки ман модараш через духтарчам разан сада супорам?
намешавад бигем дар як видео ма дар ин масъалаи шаҳрвандии Россия видео карда будам ва дар онҷа гуфта будам ки қонуни наве ки ай моҳи октябр ба кор медарояд дар ҳолате ки модар видножительство ё ки падар видножительство дошта бошад фарзанда шаҳрвандии Россияда супоридан метавонад ё ки бигем ба тариқи дар ҳолати ба самолёт парвоз кардан ё ки ба роҳи обӣ мақсад хонудан хеле ба лодка омаданда таваллуд кунад агар падару модар шаҳрвандии Россия набошад шаҳрвандӣ даст супоридан метавонад агар тарафи Россия омада иста бошанд вале падар модар шаҳрвандии Тоҷикистон бошад ва дар Россия таваллуд кунад бигем ки намешавад якам тарак медама дар ин масъала суҳбат кунам ки нафарҳое ки дар шаҳрвандии Россия супориданиянд ма дар ҳамин масъала як бор видео кардагим ай моҳи октябр ма қонунҳоша гуфтагим ай моҳи октябр ки вақте ки қонун ба кор медарояд и ба имзо расидагиаст нафарҳое ки ЗАГС дорем ба основанияи ЗАГС дар гражданство супорида наметавонем нафарҳое ки бигем ки мехоҳанд ки ба основанияи носитель русского языка ниряд бигем дар шаҳрвандии Россия супориданиянд ай моҳи октябр дигар шумо ба основанияи видножительстватон носитель русского языка гирифта наметавонед ва бигем ба основанияи носитель русского языка дар шаҳрвандии Россия супорида наметавонед. Хуб агар дуло илтимос ҷавоб диҳем ман дар Москваем агар оилам ай Тоҷикистон биёя як духтарчаи 6 моҳа дорам барои духтарчаам давернест дар кора ё не бале дар ҳамин масъала ма якам тарак маълумот диҳем ки дар ҳолате ки ай Тоҷикистон меояд шаҳрванди Тоҷикистон бошад бигем давернести падар дар кор мешавад вале ай Россия рафтанда намепурсанам бигем хато намекунем дар ҳолати шаҳрванди Россия бошад ай Россия рафтан дар кор мешавад вале ай Тоҷикистон омадан не бигем хато намекунем ака мигратсионная картам фальшивӣ бошад дар аэропорт проблема мешавад дар ин ҳолат таможниро гузаштан дар гум кардагим бигем ҳам беҳтар ва беташвиштар мерем мақсад бисёри бародарҳое ҳастанд ки як паспорти холӣ доранд мегзаранд мераванд агар регистратсия надошта бошӣ чӣ мешавад дар аэропорти имени Внуковада муомила чӣ хеле ки дар аввал гуфтем муомила мекунед агар надошта бошед иншаллоҳ ки мақсад документ напурсанд регистратсия таможнӣ намепурсад. Ассалому алайкум бародар ман патенти Воронеж дорам ман агар Москва равам патент накунам агар мара хапан ё ки хона рафтан дар проблема мешавад аэропорта дар ҳолати бигем агар қапан метавонанд ки 5000 штраф кунанд ё ки 5000 штраф видеоварӣ кунанд вале дар ҳолате ки мақсад тақдиртон баландӣ кунаву бигарден ва аэропорт рафтандам документ напурсанд беташвиш мерем. Ассалому алайкум ман РВП дорам ЗАГС развод кардагим гуфтанд на основании диплом мешавад ВНЖда супорида ман метавонам супорида вақти супориданда вақти супоридан шудаги ҳозир ВНЖ баъд бигем ки ба основанияи диплом ба қонуни нав супорида мешавад сабр кунед ай моҳи октябр ки ба кор даромад мерем месупорем. Ассалому алайкум ман аз шумо пурсиданиям як дона дору Тоҷикистон роҳӣ карда ё мумкин аст дору роҳӣ кардан бале мақсад дар WhatsApp номерои акаи Фаруха мепурсен ҳама вақт дар аэропорт дору роҳӣ мекунед телефон роҳӣ мекунед чӣ боре ки роҳӣ мекунед иншаллоҳ ки роҳӣ мекунад. Ассалому алайкум мешавад ягон бор бигӯем ки билетҳо арзон шуда билетҳо бигем моҳи феврал март апрел май июнам бигем аввалошда арзон буд вале ҳар сола мехелад ки бигем оли то декабри январа қиматтар аст рафтан барои ки феврал март апрел май фақат ай Тоҷикистон омадан ай тараф бигем чӣ хеле ки медин куло 5-6 душанбе 7-8-9 буд вале айни замон мардум зиёд рафтаистад дар ҳолати зиёд харидорӣ кардани билет қимат мешавад. хоб ҳамин қадар маълумот олям шуна кайта не оли бале хитона эҳтиёт кунед чӣ мегӣ да панои Аллоҳ боше боше